Мешава, шумо тамошо кунед, ина потолок. Потолока нигоҳ кунед. Потолок полный утоплить мешава, фольга қатим овардагиай, тоқа светай, тамом. Ҷада ози бояд фигурный потолок шава. Утоплить мекунем, баъд потолок мезанем. Хулоси гап ки иҷада крыша исш баланда, исш паст, баракаи хеле пӯшондагиай да бигем. Фигурный потолок дар хонаи 3,20 ба 5 ровно на фигурный нахел мешава, уже шпаклёвкаро сар кардем. На полкруг плафон, шланг дора, люстр меояд. Ина бо нигоҳ кунед, баландии ҳозир чистовой 2,63, 2,65 мондагиай ай пол то потолока. Ина нигоҳ кунед, мақсад фигурный потолоке ки ина хеле углош полкруг, бассейне ки углош полкруг дорад. Ина ҳолате ки мо задемаш, ҳози шпаклёвка ки кардем, бо нишон метаҳем. Баъди шпаклёвка косметика мекунем, ҳамаи чизи чораша ки часпондем, бо нишон метаҳем ки чӣ хелай. 10-та плафон мондагием, 10-та, чорта олинида, чорта даилини, якта даоҷа мондагием, якта даоҷа. Хоб, дорам фигурный потолок, вале лавтанаша соз карда нестем. Оз площадкаро шпаклёвка кунем, шикурка кунем, баъдан ҷора бо мезанам. Хай, хулоса, давоми наворо тамошо кунем, иншолло ки ҳамаша мефаҳмед, мебинем ки чӣ хел омад. Бассейна нигоҳ кунед, ҳамаи фигурный потолок гуфтагимона, бассейне ки углош полкруг дорад, полный нами косметикаш кардагим, эмульсияш ҳамаш задия, фақат шланг қатъиян чиз мондагия. Худо хоста бошад, нагали валикакишам задагим, углош мондагия, ҳамро ки бизанем, навбати плафоно, люстр мешавад. То охири наворро тамошо кунед, чӣ хеле фигурный потолок меояд. Обычный бисёр суроғ мекунед, ин ҳами обычный, расход чанд сум, то пули усто ҳамаша гап мезанем. Ана фигурае ки аввал диде, чӣ хел буд, ина ози ҳолати тайёр шаста. Ами люстри выключатели якума бикаш. Холос гап ина улоғиша бикаш, улоғиша на шлангш буд. Ана ки шланга улоғира гирён ки, чира байнгира бикаш. Ина ҳозир ки ай пара метавонад, ай пара бимонам. Ҳозир ай хаб куне, я минуте, я минут. Ана неҷаш пултакияи пул дора, ба пулташ ҳар света манаш мекунем, маҳан мекунем. Я бор дига, не, я ду се навор дига ай ҳамин нишонтон дода будам. Ина пулташ, ина маҳанаш мекунем, кумаш не свет, и света меқапем. Чира гирён ку, якум гира. Ҳар света меқапем. Дур омадем. Хай, хулоси гап ки чанд света гирён кам, ина инҷо 15 ранг дорад. Чира гирён ку, байнгира. Ина буд потолоки ами навбати мо. Хулоси гап ки видеоро поделиться кунед дар дигар сайтҳо.